оё шумо медонед таърихи пайдоиши тоҷиконро аз куҷо онҳо зоҳир шуданд ва чӣ гуна гузашт рушди ин мардум? Ассалому алайкум бародарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Тоҷикон киҳо ҳастанд? тоҷик аз калимаи форсӣ гирифта шуда маънояш тоҷ яъне тоҷдор мебошад. аҷдодони тоҷикон дини муқаддаси қадимтаринро ташкил карданд, дини зардушт. дар нимаи аввали 1001 мелод аҷдодони тоҷикони ҳозира бохтариҳо ва суғдиён аҳолии асосии давлатҳои қадимтарини ғуломдории осиёи миёна бохтар ва суғд буданд. бохтар қисмҳои марказии ҷанубӣ ва шарқии тоҷикистони ҳозира ва суғд ҳавзи зарафшон, қашқадарё ва музофоти шимолии қаторкӯҳҳои ҳисорро фаро мегирифтанд. дар нимаи асри ду қабилаҳои маҳал озод карда мешавад аз ғазабҳои искандари мақтунӣ. дар ин ба онҳо ба кӯмак қабилаи тохириён меояд. онҳо қонундиҳандаи ҳаёти сиёсии кишвар мешаванд. дар асри чор бохтар ба таҳористон таб ёфтааст. бар асоси гуфтаҳо ва пазиштҳои бостоншиносон ташаккулёбӣ яъне саршавии халқи тоҷик маҳз дар ҳамин лаҳза оғоз меёбад. аз нимаи дуюми асри ҳафт суғдиёну тохариҳо чун халқҳои осиёи миёна муқобили хосибони араб мубориза мебурданд, вале ҳанӯз то миёнаҳои асри ҳашт арабҳо осиёи миёнаро истило намуда ба ҳайати хилофат дохил карданд. халқҳои осиёи миёна ба зӯран ба дини ислом ҷорӣ карда шуданд. асрҳои нӯҳ дар сарзамини ҳозираи тоҷикистон ба ҳайати давлати бузурги Сомониён дохил буд, ки он вилоятҳои калони таърихии маданӣ Мовароннаҳр ва Хуросонро ташкил мекард. дар ин давра Самарқанду Бухоро марказҳои калонтарини касбу ҳунар ва савдо, ҳамчун илм, адабиёт ва санъат буданд. дар дораи давлати Сомониён раванди ташаккулёбии халқи тоҷик ривоҷ ёфта, дар он паҳншавии забони тоҷикӣ ғарбии эронӣ то ин замон ба вуҷуд омада нақши муҳим бозидааст. бародарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайк пахш карданро аз ёд набароред ва ба шабакаи мо обуна шавед.